хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 15 март дар Паём ТВ. рӯзи 13 март дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон барои бунёди бозори марзии Андархон таҳкурсӣ гузошта шуд. Бино ба иттилои хабаргузории Азия Плюс, бозор аз ҳисоби Ӯзбекистон сохта мешавад ва барои бунёди он ҷониби Ӯзбекистон $8 миллион ҷудо мекунад. Андархон дар майдони 5 гектар сохта мешавад. дар он 200 дукон, филиали бонк, тарабхонаву қаҳвахона, меҳмонхона ва маркази логистикӣ ҷойгир хоҳад шуд. дар он ҷо маҳсулоти тавлидшуда дар корхонаҳои ду кишвар ба фурӯш гузошта мешавад, ки ба афзоиши гардиши мол миёни кишварҳо мусоидат мекунад. тоҷирон аз ҳукумати Русия дархост карданд, ки патентҳоро барои ронандагони хориҷии мошинҳои боркаш лағв кунад, то соҳаи ҳамлу нақл бештар рушд ёбад. кумитаи нақлиёти диловаи Россия аз ҳукумати Русия дархост кардааст, ки муҷаввизи минтақавии ронандагони хориҷии мошинҳои вазнинро лағв кунад. ин бояд имконият диҳад, ки кадрҳои нав ба саноат ҷалб карда шавад. ҳоло шаҳодатномаи кор ба ҳайси ронандагӣ барои як шаҳрванди хориҷӣ танҳо дар як минтақа эътибор дорад. дар ҳамин ҳол камбуди шадиди ронандагон боиси бекористии мошинҳои боркаш ва хисороти молии интиқолдиҳандагон мешавад. аз ин рӯ ронандагони мошини боркаш бо патенти минтақавӣ метавонанд байни шаҳрҳои дохилӣ як минтақа ва ҳамзамон байни якчанд шаҳрҳо мол расонанд. коршиносон бар ин назаранд, ки лағви патент барои шаҳрвандони хориҷӣ як монеаи ҷиддии бюрократиро аз байн бурда, ба ҷалби кадрҳои нав ба ин бахши иқтисод мусоидат мекунад. гуфта мешавад, ки ба ҳисоби миёна дар саросари Русия ҳоло тақрибан 10% мошинҳо дар паркҳои ширкати логистикӣ бинобар набудани ронандагон бекор меистад. то ин замон дар системаи давлатии иттилооти работарасии 388 000 резюмеи ронандагон ба қайд гирифта шудааст. барои ронандагон 99 000 вазифаи холӣ мавҷуд аст, ки 4000 нафараш ронандагони нақлиёти боркаш мебошад. президенти Русия Владимир Путин хабар дод, ки кишвараш рекорди нави ҷамъоварии 155 миллион тонна ғалларо ба сабт расонидааст. Владимир Путин дар ҷараёни боздид аз корхонаи ҳавонавардии Улан-Удэ гуфт: вазири кишоварзӣ ба ман гузориш дод, ки дар ҳоли ҳозир ҳудуди 153 то 155 миллион тонна ғалла ҷамъоварӣ шудааст, ки ин воқеан рекордиест, ки дар тӯли таърихи муосири Русия назир надорад ва дар замони шӯравӣ ҳам монанди он рух надодааст. ин дуввумин сол аст, ки Русия рекорди нави ҷамъоварии ғалларо мешиканад. дар соли 2022 рекорди 153,8 миллион тоннаро ба даст овард ва бо ҳамин болотарин рекорди қаблиро дар ҳарду давраи Русияи навину шӯравӣ, ки 135,4 миллион тонна буд, шикаст. ҳарду натиҷаҳои имсолу соли гузашта ҳудуди 20 миллион тонна бештар аз рекорди қаблӣ аст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 15 март эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 45 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1091 сомониву 31 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1170 сомониву 87 дирам арзёбӣ кардааст. рӯзҳои 28-29 март дар Лондон форуми сармоягузории Тоҷикистон ва шоҳигарии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ баргузор мешавад. ҳадаф аз баргузории анҷуман ҷустуҷӯи шарикони тиҷоратӣ миёни соҳибкорон ва густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодии ду кишвар мебошад. дар ин чорабинӣ намояндагони ниҳодҳои марбутаи давлатии Тоҷикистону Британияи Кабир ва соҳибкорони ҳарду кишвар дар бахшҳои энержӣ, тавлидот, хидматрасонӣ, логистика ва дорусозӣ ширкат хоҳанд кард. бино ба иттилои маркази матбуотии Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар чаҳорчӯби анҷуман намоишгоҳи коло ва маҳсулоти ватанӣ низ баргузор мешавад. ҳамзамон дар чаҳорчӯби ин ҳамоиш мулоқотҳои дуҷонибаи соҳибкорони ҳарду кишвар дар формати бизнес ба тиҷорат V2V бахши давлатӣ ва хусусии ҳарду ҷониб баргузор мешаванд. бино ба маълумоте, ки ба паём расидааст, эҳтимол Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон низ дар ин форум ширкат кунад. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1904.95 муомила шуд. нархи нафти хом.
нархи миёнаи фурӯши ҳарбушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $77.62 муомила шуд. нархи миёнаи ҳарбушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York $71.51 муомила шуд.